дар замони муосир аксар корҳо дар мавқеи нишастан сипарӣ мешаванд ва мо маҷбур ҳастем ки қисми зиёди вақтамонро дар ҳолати нишастан сипарӣ намоем. Дар ин баробар табибон бонки хатар мезананд ки камҳаракатӣ яъне зиёд нишастан ё худ ба истилоҳи тиббӣ гиподинамия ба тамоми узву системаҳои бадани мо инсонҳо таъсири нохуб мерасонад. Инҷо суол пайдо мешавад ки пас мо чӣ кор кунем? Вақте талаботи корамон ҳамин бошад. посух ба ин ва дигар суолҳои марбут ба ин мавзӯъро дар идомаи ҳамин нашр пешниҳод менамоем. мутобиқи тадқиқоти олимон 42% аҳолии ҷаҳон ҳамарӯза беш аз 4 соат вақти худро пайи ҳам дар мавқеи нишастан сипарӣ менамоянд. яъне дар давоми рӯз 4 соат не ё балки дар як нишастан 4 соат аз ҷой намехезанд ва ин албатта ки хуб нест. метавон гуфт ки камҳаракатӣ ё ба таври дигар гиподинамия вабои асри 21 ба ҳисоб меравад ва ба як қатор ҳолатҳои нохуши марбут ба сиҳатӣ, ҳар гуна маризиҳо, фарбеҳию зиёдвазнӣ, бемориҳои қалбӣ рагӣ аз қабили сактаи дил ва сактаи мағзи сар, фишорбаландӣ, диабети қанди навъи дуюм, мушкилиҳо бо сутунмуҳра ба монанди остеохондроз, чурраи сутунмуҳра, остеопороз ва ҳатто депрессия оварда мерасонад. норасоии ҳаракат инчунин ба камшавии тонуси мушакҳо, вайроншавии мубодилаи моддаҳо, бад шудани гардиши хун ва сустшавии устухонҳо боис мегардаду хавфи ташаккулёбии як қатор маризиҳои музмини хатарнокро меафзояд. аввалтар аз ҳама мехостам бигӯед ки камҳаракатӣ ба кадом ҳолатҳо оварда мерасонад? албатта хеле саволи рӯзмарра буд вобаста ба камҳаракатӣ. албатта камҳаракатӣ ин худ ба мушкилиҳои саломатӣ бисёр ба мушкилиҳо оварда мерасонад. якумин дараҷа шахсе ки камҳаракат аст, ин яъне мушакҳои ин гуна инсонҳо аллакай суст мешавад. иммунитети ин гуна инсонҳо паст мешавад ки дар зиндагӣ бениҳоят зуд тез ба бемориҳо дучор мешаванд ва дар баробари ин гардиши хун суст мешавад ки оқибатҳои хеле нохуш дорад. мушкилии аввалине ки аз боиси камҳаракатӣ ё худ нишастани зиёд метавонад сар занад, ин маризиҳои қалбӣ рагӣ мебошад. инсоният аз давраи пайдоиш мунтазам дар ҳаракат буд, зиёд роҳ мерафт ва барои зиндамонии хеш мубориза мебурд. барои худ ғизо пайдо мекард ва метавон гуфт ки инсоният табиатан ба ҳамин гуна шароит, яъне серҳаракатӣ мутобиқ офарида шудааст. бинобар ин ҷиҳати фаъолияти дурусти узву системаҳои ҷисм мо инсонҳоро мебояд пайваста ҳаракат намоем. вале дар шароити муосир ғизои мо тайёр дар мағозаҳо гузошта шудаасту омода намудани он низ хеле осон гардидааст. ҳамчунин кори аксарият идорӣ асту таҳсилу омӯзиш низ зиёд нишастанро талаб менамояд. дар натиҷа гардиши хун суст ва фишор баланд мешаваду оксиди азот истеҳсол намешавад. маврид ба зикр аст ки оксиди азот моддаи универсалии зидди пиршавӣ ва шифобахше мебошад ки ҳангоми машғул шудан ба дилхоҳ машғулияти ҷисмонӣ ба таври худкор дар бадани мо истеҳсол мешавад. метавон гуфт ки ин муҳимтарин моддаест ки онро варзиш ба мо медиҳад. дар маҷмӯъ гӯем агар фоидаи аввалин дараҷаи сарбориҳои ҷисмонӣ ҳосил гардидани оксиди азот мебошад, он рагҳои хунгузарро васеъ, фишори артериявиро паст
эҳтимолияти сар задани маризиҳои қалбӣ рагӣ аз қабили сактаи дил ё худ инфаркт ва инсултро коҳиш медиҳаду ҳолати капиллярҳоро беҳтар месозад ва дар умум гӯем агар фаъолияти узвҳои системаи қалбӣ рагиро беҳтар менамояд. агар махсусан системаи қалбӣ рагиро бигӯем, ҳамин зиёд нишастан ба дилу рагҳо чӣ гуна таъсир мерасонад? албатта зиёд нишастан вале умуман дар зиндагӣ кам ҳаракат будан якумин дараҷа ин гардиши хунро паст мекунад. бинед, хун агар дар гардиш бошад, яъне иммуни системаи инсон мустаҳкам мешавад. системаи иммунии инсон мустаҳкам мешавад ва организми инсон метавонад ки бо бемориҳо мубориза барад. дар ҳолате ки инсон кам ҳаракат аст, яъне гардиши хун суст мешавад ва анамон дар рагҳо равған зиёд мешаванд ки оварда ба системаи кори дилу рагҳо таъсири манфиашро мерасонад ва ба ҳамин хотир шахсоне ки зиёд ҳаракат мекунанд, зиёд пиёдагардӣ мекунанд, ин гуна инсонҳо дар зиндагии худ кам ба бемориҳо дучор мешаванд, чунки якумин қадами тарзи ҳаёти солим ин дар соҳаи тандурустӣ ин бисёр ҳаракатӣ мебошад, яъне ки ба варзиш машғул шудан аст, ҳаракатҳои ҷисмонии зиёдро дар бар мегирад. ин гуна инсонҳо фикр мекунам кам бемор мешаванд. дар натиҷаи гузаронидани як тадқиқоти бузург олимон ба хулосае омаданд ки то 10% одамоне ки дар пайи бемориҳои қанд, сактаи дил ё саратон фавтиданд, дар сурати ҳамарӯза ақаллан 10 000 қадам задан эҳтимолан имкони зинда монданро доштанд. 10 000 қадам дар як рӯз сарбории зиёд нест. сарбориҳои фаъоли ҷисмонӣ ва ё машғулиятҳои фаъоли варзишӣ низ нест. ин танҳо камтарин фаъолияти ҷисмонӣ маҳсуб мешавад ва иҷро накардани он мумкин нест. ҳамчунин дар пайи тадқиқоти дигар олимон муайян намуданд ки фаъолияти нокифояи ҷисмонӣ эҳтимолияти сар задани саратонро 25%, бемориҳои қандро 27% ва маризиҳои қалбӣ рагиро 30% меафзояд. тадқиқотҳои тиббии илмӣ муайян карданд ки манамин дар давлатҳои аврупо мо мушоҳида кардем ва муайян шудааст ки он нафароне ки ба бемориҳои сактаи дил дучор шуданд ҳангоме ки тадқиқот гузаронданд дар байни анамин аҳолӣ, яъне ки он нафароне ки зиёд мегашданду ҳаракатҳои ҷисмонӣ доштанд, зиёдтар дида шуд дар он одамоне ки кам ҳаракат буданд, яъне ки бемориҳои анамин сактаи дилу анамин инфаркту умуман лахташавии хуну манамин зиёд шудани равған дар хуну дида шуд дар анамин одамҳое ки кам ҳаракат буданд ва ба ҳамин хотир аллакай тадқиқотҳои тиббӣ инро муайян кардааст ки инсон бояд ҳама вақт дар ҳаракат бошад. дар як ҳафта як маротиба не, ҳама рӯза ҳадди ақал чӣ гунае ки шумо зикр кардед 10 000 қадам, ин анамон 30-40 дақиқаро дар як шабонарӯз дар бар мегирад ки инсон метавонад аллакай дар як қадами ҳаёти солим дошта бошад ва бемор нашавад ва иммунитети худро бо ҳамин ҳаракатҳои ҷисмонӣ, яъне ҳаракатҳои ҳамарӯза мустаҳкам намояд. мушкилии дигаре ки камҳаракатӣ ё худ нишастани зиёд метавонад сабаби пайдоиши он гардад, остеохондроз мебошад ки натиҷаи он протрузия ё ҳатто чураи сутунмуҳра шуда метавонад. аломатҳои ин бемориҳо дарди ҳамешагии нороҳаткунанда дар тахтапушт ва гардан, ҳамчунин ҳисси дардмандию ноҳинҷорӣ, сарчархзанию пайдо шудани садоҳо дар гӯш агар остеохондрозӣ гардан бошад ва амсоли ин мебошад. аслан сиҳатии сутунмуҳра хеле муҳим мебошад, зеро дар он ҳаро мағз мавҷуд аст ки ҳассосият ва ҳаракати тамоми баданро назорат менамояд ва ҳатто бо фаъолияти тамоми узвҳои дохилӣ низ пайваст мебошад. бинобар ин пайдоиши дилхоҳ мушкилӣ дар сутунмуҳра, протрузия ва махсусан чураи сутунмуҳра ба ҳолати умумии организм таъсири манфӣ мерасонад ва чуноне ки гуфтем остеохондроз маҳз аз камҳаракатӣ ва зиёд нишастан сар мезанад, чунки ҳангоми нишастан дар қиёс ба роҳгардӣ ё хоб кардан сарборӣ ба дискҳои байнимуҳравӣ то 2 маротиба меафзояд. аз ин рӯ метавон гуфт ки нишастан чизи бадтарин ба сутунмуҳраи мо маҳсуб мешавад.
чуноне ки дар ҳамин барнома мо борҳо таъкид намудем, аксари корҳо дар замони муосир аз мо инсонҳо зиёд нишастанро талаб менамоянд, дар ҳолати нишастан иҷро мешаванд. Ин гуна кормандон, ин гурӯҳи одамон бояд чӣ кор кунанд вақте талаботи корашон ҳамин аст, яъне нишастанро талаб кунанд? албатта бинед, мо дар як замони рушд қарор дорем, дар як замони технологияи муосир қарор дорем ва зиёд дар корхонаҳои давлатӣ кормандон зиёд менишинанд сари компютер, корҳои нишасташон зиёд аст ва ин гуна одамҳо яъне ки агар зиёд нишастанд, ҳаракаташон кам шавад, якум осеб мебинад сутуннуҳраи инсон, яъне ки ба каҷшавии сутуннуҳра оварда мерасонад ва анамон мушакҳои паси гардан аллакай фаъолияти худро яъне ки гум мекунанд ва дарди анамон гардану сутуннуҳра зиёд мешавад рӯзто рӯз. Ва ман ҳамчун мутахассиси ин соҳа чӣ тавсия медиҳам? Одамоне ки зиёд менишинанд, кори мана компютерӣ доранд, рӯймизӣ доранд, онҳо бояд ҳадди ақал байни 30-40 дақиқа аз ҷойшон хеста ҳаракатҳои сабуки ҷисмонӣ кунанд дар дохили ҳамон корхона, ё ин ки каме ҳам бошад як пиёдагардӣ кунанд ва организми худро каме ҳам бошад ба ҳаракатҳои анамон сабуки ҷисмонӣ ҳаракат кунанд, ки то ин ки анамин ҳолате ки онҳо рӯзи дароз менишинанд ҳамон каме ҳам бошад бартараф шавад. Дар ин ҳолат гардиши хуниз ҳам хуб бароҳ монда мешавад ва системаи инсон аллакай фаъол мешавад, системаи анамон кории инсон фаъол мегардад ва ба ҳамин хотир бояд каму бешам бошад, бояд ҳаракат кунанд, ки то ин ки анамон сутуннуҳраи инсон осеб набинад. аз меъёр зиёд шудани вазни бадан ва фарбеҳӣ низ натиҷаи камҳаракатӣ ва нишастани зиёд буда метавонад. вале месазад гуфт ки вазни бадан аввалтар аз ҳама аз суръати мубодилаи моддаҳо ва ҳормонҳо вобастагӣ дорад. масалан, ҳастанд нафароне ки дар дилхоҳ вақту соат, дилхоҳ ғизоро истеъмол менамоянд, вале ҳамеша вазни кам доранд, дар ҳоле ки баъзеи дигар ҳамеша дар истеъмоли ғизо худро маҳдуд месозанд, вале вазни зиёдатӣ доранд. бино ба гуфтаи мутахассисон, вазни бадани мо тавассути фаъолнокии ғадуди сипаршакл танзим карда мешавад ва вақте он хеле фаъол бошад, мо камвазн ҳастем ва баръакси ин, агар он ба миқдори зарурӣ фаъол набошад, зиёдшавии вазн мушоҳида мегардад. омили дигари фарбеҳшавӣ калорияҳои умумие мебошад, ки мо қабул мекунем, яъне миқдори ғизои қабул мекардаи мо. яъне ҳангоми зиёд хӯрдан фарбеҳшавӣ ва ҳангоми кам хӯрдан камвазнӣ мушоҳида хоҳад шуд. ва омили дигари ба вазни бадан таъсиррасонанда ин фаъолияти ҷисмонӣ мебошад. масалан, 1 соат давидан тақрибан 500 килокалорияро харҷ мекунад ва ин нишондиҳандаи кам нест. нафароне ки дар давоми рӯз зиёд пиёда роҳ мегарданд, энергияро фаъолона харҷ менамоянд. мутахассисон ба реҷаи ҳаррӯзаи худ ворид намудани ақаллан 30-60 дақиқа роҳгардиро ба ҳар як нафар тавсия медиҳанд, зеро ин ба партофтани 1-2 килограмм равғани нолозими бадан давоми 1-2 моҳ мусоидат менамояд ва хубияш дар он аст, ки ин аксаран ба бартарафшавии равғанҳои нолозими шикам, ки дар атрофи узвҳои дохилӣ ҷамъ мешаванд, оварда мерасонад. чуноне медонем, ин равғанҳо дар қиёс бо равғанҳои қисматҳои дигари бадан хавфноктар мебошад. чун медонем, яке аз таъсироти нохуби зиёд нишастан, яъне камҳаракатӣ, ин фарбеҳӣ аст ва депрессия низ. ва ин ду мушкилӣ метавон гуфт асри 21 аст. бо ин мушкилиҳо мо чӣ гуна метавонем ки мубориза барем? албатта мо шаҳрвандон фикр мекунанд, ки ман танҳо фарбеҳ ҳастам. яъне фарбеҳӣ, ин танҳо фарбеҳӣ нест, ин аллакай беморӣ аст. ҳангоме ки аллакай шахс вазни зиёдатӣ гирифт, ӯ аллакай бояд дар дили ӯ тарсу ҳарос ҷо шавад, ки ӯ як қадам ба бемории фарбеҳӣ дорад. чунки ҳангоме ки вазни зиёдатӣ мегирад одам, ӯ метавонад худро пешгирӣ кунад, ки вазнашро, анамон индекси вазни бадан мегӯянд, ӯ метавонад дар ҳолате ки вазни зиёдатӣ гирифт, ҳоло ба беморӣ гирифтор нашудааст, ӯ метавонад инро масалан тариқи машқҳои ҷисмонӣ, тариқи тағйир додани реҷаи хӯроки ҳаррӯзаи худ
пешгирӣ кунад вазни зиёдатиро. ҳангоме ки вазни зиёдатиро ӯ пешгирӣ накард, ӯ аллакай ба бемории фарбеҳӣ гирифтор мешавад ки ин оқибатҳояш хеле хатарнок аст. ӯ азоб мекашад, ӯ бистарӣ мешавад, ӯ системаи ҳолати рӯҳию равонии ӯ вайрон мешавад. ин гуна нафарон боз анамон муҳити оилаи худро, системаи асаби муҳити оилаи худро вайрон мекунанд ки як нафар не, ҳама барои як нафар азоб мекашад ва буҷаи оилаи анамон гуна инсонҳое ки нисбат ба саломатии худ бепарво ҳастанд, буҷаи оила сарфа мешавад ва ин оварда мерасонад ба як оилаи носолим. яъне як нафар хатогӣ кард дар зиндагии худ, як оилаи солим, яъне ҳама бемор шуд. аз фарзанди хурд то падару модар, волидайн, бибию бобо таъсирашро мерасонад, чунки ҳама ғам мехӯрад барои як нафар. ба ҳамин хотир зиндагии солим бурдан фикр мекунанд ин ягон душворӣ надорад. имрӯз бинед, вақте ки мо мегӯем ки ғизои солим бихӯр, ҳаракати ҷисмонӣ кун, вақту соати реҷаи хобатро риоя кун ва гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятиятро риоя кун, аз одатҳои бад даст каш. шаҳрвандон фикр мекунанд ки чӣ қадар ин мушкил аст, лекин ин мушкил нест. системаи асаб тамоми равандҳоро дар организм танзим мекунад ва дар сурати набудани ҳаракати ҷисмонӣ танзим дар тамоми бадани мо халалдор меёбад ва моро асабонияти зиёд, апатия яъне бепарвоӣ, депрессия, вайроншавии хоб ва амсоли ин ҳамроҳӣ мекунад. вақте инсон кам ҳаракат менамояд, дил хоҳ мушкилӣ, масалан нофаҳмиҳо дар ҷои кор, тамбашавии роҳ, мушкилиҳои оилавӣ шадидтар қабул мешаваду ҳалли онҳо мушкилтар. ҳамаи ин оҳиста оҳиста ҷамъ мешавад ва кори системаи асаб коста мегардад. дар умум ҳаракати ҷисмонӣ барои фаъолияти дурусти мағзи сар низ муҳим аст, зеро агар ҳаракат набошад, пасшавии қобилияти фикрронӣ, қобилияти корӣ, мондашавии зиёд ва амсоли ин мушоҳида мегардад. зиёд ба таъсироти нохуби зиёд нишастан, яъне камҳаракатӣ гуфтем ва вобаста ба таъсироти хуби пиёдагардӣ гуфтем. ва инҷо мехостам бигӯед ки ана ҳамин пиёдагардӣ, сайру гашт дар ҳавои тоза, махсусан дар чунин боғҳои зебои Душанбешаҳр, бигӯед ки ба системаи асаб чӣ гуна таъсир мерасонад? албатта чӣ гунае ки илми тиб мегӯяд, умуман бинед, ҳангоме ки инсон ба як ҳолатҳои бади рӯҳию равонӣ гирифтор мешавад, тавсия медиҳанд ки рафта зиёдтар дар анамон боғҳо сайру гашт кунед, чунки пиёдагардӣ умуман ҳаракатҳои ҷисмонӣ бинед пешгирӣ мекунад аз ҳолатҳои анамон депрессия, ҳолатҳои стресс, ба стресс гирифтор шудан, умуман анамон ҳолатҳои рӯҳию равонии инсонро хуб ба роҳ мемонад ҳангоме ки инсон зиёд пиёдагардӣ мекунад. чӣ гуна таъсир мерасонад? чӣ мешавад ки ҳолати равонии шахс беҳтар мешавад дар натиҷаи пиёда гаштан? ҳангоме ки инсон пиёда зиёд мегардад, бинед гормонҳои хушбахтӣ ҳосил мекунад организм. яъне ки ҳангоме ки гормонҳои хушбахтӣ ҳосил шуд, инсон метавонад дар зиндагӣ аллакай хушбахт бошад. бинед имрӯзҳо дар пойтахти азизамон чӣ қадар боғҳои фарҳангию фароғатӣ зиёд ҳастанд ки шаҳрвандони мо метавонанд бе ягон мамнуият аз ин боғҳо истифода баранд, сайру гашт кунанд ва ин ба ҳолатҳои рӯҳию равонии инсон бениҳоят фоидабахш аст. яъне агар аз як ҷиҳат пиёдагардӣ худ як машғулияти ҷисмонӣ асту ба ҷисми мо инсонҳо таъсири хуб мерасонад, аз ҷиҳати дигар боду ҳавое ки мусоид аст, бубинед чӣ қадар боду ҳавои зебои фасли баҳори диёрамон ва ҳам ана ҳамин гулҳои зебо, шукуфон ва ҳам ана ҳамин сабзаҳое ки қадар зебо сабзида аст ба системаи асаб рӯҳияи тоза мебахшад. бале, албатта ҳангоме ки ҳар як нафаре ки ба ин гулҳои рангоранг назар мекунад, аллакай рӯҳи инсон болида мегардад, аллакай анамон гормонҳои хушбахтӣ худ аз як назар кардан аллакай. бале, вақте ки ҳар як инсон ба анамин гулҳои рангоранг назар мекунад, ин аллакай худ як ба ҳолати системаи рӯҳию равонии инсон таъсири хуб мебахшад. бинед, чунки дар инҷо ҳар гуна рангҳо ҳастанд, ранги сабз, сурх,
ин худ як хушҳолкунанда аст ва ба ҳамин хотир тавсия медиҳам ки зиёдтар дар ин боғҳо гардан ҳангоме ки ягон мушкилиҳо бо асабхастагӣ доранд метавонанд дар боғҳо зиёдтар сайру гашт кунанд ва ин ба ҳолати системаи рӯҳии равонии инсон бениҳоят фоидаи хуб дорад. модоме ки нишастани зиёд ё худ камҳаракатию беҳаракатӣ ки дар илми тиб ҳамчун гиподинамия ном бурда мешавад ба тамоми узву системаҳои бадани мо инсонҳо таъсири нохуб мерасонад, пас чӣ бояд кард то бо он мубориза бурд, махсусан агар кору фаъолияти ҳаррӯза нишастани зиёдро талаб мекарда бошад. бо ин мақсад метавонед ҳадиақал 5-7 дақиқаи ба қадамзанӣ машғул шавед, зеро қадамзанӣ низ оддитарин машғулияти ҷисмонӣ ба ҳисоб мераваду барои тамоми организм манфиатҳои зиёд дорад. набудани вақт ва дигар баҳонаву тамбалиро яксу гузошта дар давоми рӯз баъд аз ҳар 40-50 дақиқа кор кардан 5-7 дақиқаи машқҳои сабукро иҷро намоед. من چون صبح بر وقت میخیزم یک مشق سبک میکنم، اما من اصولا با پیاده‌روی سخت مشغول هستم، چون از خانه بر وقت میبرایم و از نصف راه از نقلیات میفرایم و تا کارخانه پیاده میآیم که این 2.5-3 کیلومتر را در بر میگیرد. در روند کار باشد بعد از یک 40 دقیقه 30 دقیقه یا شاید بیشتر از این، چون پیش کامپیوتر که میشینیم من حتما از جای خیسته یک مشق‌های سبک اجرا میکنم و مسلم است که از روی همون طلبات و معیارهای طبی هم همین چیز سخت لازم است. اگر هوا سرد باشد، بارانی باشد، در داخل تالار همون کارگاه من همین مشق‌های سبک انجام میکنم، اما اگر هوا خوب است البته با بیرون میبرایم حدود 7-10 دقیقه در صحن حوله کارخانه من همین مشق‌های سبک میکنم و خود را بسیار راحت حس میکنم و بعد از انجام کار تا خانه من باز زیاده از 6 کیلومتر دیگر پیاده راه میگردم و من احساس میکنم که این چیز برای من بسیار کمک میکند و سالیان دراز است که من این عملها رو اجرا میکنم و توصیه میدهم که اصلا باید همین گونه بود. این مشق‌ها خیلی مشق‌های سبک هستند، مثلا مشق‌های گردن هستند، مشق‌های کتفان هستند، مشق میان است، مثلا کمک راهگردی است. خلاصه یک مراتب دیگر مثلا هم از لحاظ مثلا چشم را مثلا یک نوع از کامپیوتر کندن و مثلا باز راحت دادن و دیگر عضوهای بدن و یک نوع دیگر مثلا زنده کردن و با دیگر باره با روحیه دیگر کار کردن، این کاملا چیز دیگر است. аз рӯи шароиту имконият ба ҷои кор пиёда ва ё бо велосипед омада равед. кӯшиш намоед барои истеъмол намудани хӯроки нисфирӯзӣ ошхонае аз ҷои коратон дуртарро интихоб намуда то рафтан ба он ҷо ва баргаштан ба корхона бештар роҳ равед.
ҳангоми ба кор омадан каме пештар аз ҷои лозима аз нақлиёт фаромада боқимондаи роҳро пиёда оед ва ҳамин тавр ҳангоми бозгашт ба хона низ. хулоса новобаста аз касбу кор бо пеш овардани ҳар гуна баҳона худро фиреб надиҳеду тарзи ҳаёти солимро интихоб намуда барои ҳаракатҳои ҷисмонӣ вақти бештар ҷудо намоед ва ҳамеша сиҳатманду саодатманд бимонед. хайр то нашри дигар.